салом дӯстони азиз, имрӯз як мотиватсияи қавӣ мешавад барои ҳамаи шумо. барои ҳамин хоҳиш мекунам ки навора то ба охир тамошо кунед. боварӣ дорам ки манфиатнок мешавад. лайк, колоколчик, гап хабартона ҳамаша бинед. бинед дӯстони азиз, ман ҳайрон мешавам дар одамое ки доим баҳона мекобанд, доим аз зиндагӣ норозӣ ҳастанд, доим жалоб мекунанд. Всё плохо, ягон чиз нашидестай, пешравӣ нашидестай, корон барор нагирифтестай, ҳама проблема болои проблема, усу инам тари гапо. Мебахшед, як бор барои худ савол тиед? Барои результати хуб гирифтан чӣ кор кардестед? Як бор шинед, як листи сафеда гиред, як ручкара гиред, анализ кунед. чӣ кор кардесед ки шумо мехоҳед ки дар ивази ҳамин коротон результати хуб гиред? чӣ кор кардесед? бинед, шахсони намефаҳмидагӣ вақте ки мушкилӣ, вақте ки испитания, вақте ки ваёра имтиҳон мешавад дар зиндагишон, дар болои саршон, ваё мешинанд даста болои даст монда ноид мекунанд. фақат тамом, фақат коршон ноид карданай. аммо шахсони мефаҳмидагӣ вақте ки дар зиндагишон испитания мешавад, имтиҳонот мешавад, ваё хурсанд мешаванд. медонед барои чӣ? барои он ки ҳар як имтиҳони нав як истеъдоди шуморо кушодатар мегардонад, шуморо шахси мефаҳмидагитар мегардонад, шумо фикронитона бақувваттар мегардонад ва дар зиндагӣ боз як зинаи баландтару хубтару беҳтару зиндагии хубта баромада метавонед. вақте ки ҳамин имтиҳона қабул карда, ҳал карда аз пайи зиндагитон шавед. аммо ба шиштану жалб кардану ноид кардан кати ягон чи дигар намешавад. ира иҷа фаромӯш накунед. зиндагии хуб мехоҳед? пас хез ҳаракат кун, меҳнат кун, зиндагии хуба соз. худованд даст додай, по додай, ақл додай. бинед, ягона душмани ашадие ки шуморо аз шахсияти бузургу орзуҳову мақсадҳои нектон амалӣ шуданаш боз дошта метавонад, ина миҷадай. тамом. шумо просто худтона дар анами 4 рамка ҷойгир кардагин. тамом. бинед, бо вай донишҳое ки 2 сол пеш, 4 сол пеш, 6 сол пеш гирифта будед, бо вай донишҳо имрӯз шумо пешравӣ карда наметавонед, натиҷаи хуб гирифта наметавонед. аср тараққӣ кардесай, инсонҳо ҳар рӯз тараққӣ кардесай, пешравӣ кардесанд. мозги шумо вақте ки одами 6 сол пешина бошад, агар вай ҳеҷ вақт ба имрӯза натиҷа мутобиқат карда наметавонад. фақат барои зинда мондан ҳаракат мекунад. медонед барои чӣ? барое ки 6 сол пеш, агар ҳамин хел пример нагирем, орд мумкин 100 сомон ё ки 80 сомон буд. ҳозир орд 300 сомон мисол гирем. аз шумо бинед ки мо фикронае дорем ки фикронаи мо ҳамун 6 сол пешина аст, даромади мо мисли ҳамун даромади 6 сол пешина иваз нашудааст, мо пешравӣ кардагӣ нестем, даромадам баланд шудагӣ нест, лекин нархҳо баланд шидестанд, зиндагӣ қиматтар шидеста сол ба сол, аммо дар ҳамун ҷое ки будем дар ҳамунҷа мондем. барои ҳамин муҳим аст ки дӯстони азиз, мову шумо болои шахсияти худамон доим кор кунем, беспереривна. ҳар рӯзи худо шумо бояд ки болои шахсияти худатон кор кунед, болои шахсияти худатон меҳнат кунед, ҳаракат кунед, як роҳҳои нав, роҳҳои зиёд кардани даромад, роҳҳои сифати зиндагитонро хуб кардан, роҳҳои зиндагии олиро барои фарзандону ояндадорони худатон сохтана ёбед, ҷустуҷӯ кунед. просто так ба шиштану ба ноид кардану ба баҳона ҷустан ягон чалиш намешавад. боз мегӯям, амина фаҳмед дӯстони азиз, ҳамин чиза дарк кунед. агар ки ягон суханои мо баланд бошад, ба шумо сахт расида бошад, бахшиш мепурсам, лекин
ҳамин рӯз ҳамин хел як одам хати во хӯрдам ки ҳамин хел шишта баҳона кардааст, ҳамин маҷбур шудам ки ҳамин видеоро кунам. бас аз ҳамин корро кардан. илтимос хезед, меҳнат кунед, ҳаракат кунед. ҳамаи имкониятҳоро мо дорем. муҳим аз ҳамун 4 рамкае ки дар саратон ҷойгӣ кардагед, аз ҳамон бароиду хезед, ба чашмотон проблемаро не, имкониятҳоро дида пешравӣ кунед. худованд нигаҳбонатон бошад, ёру мададгоратон. то боздид.